Ина бародаро, гов савдо шид 8200. Бақай боқидагӣ калон 8200 савдо шид. Таҷик хариду фурӯш. Таҷик хариду фурӯш. Ай молбозор уялибза меброя худаш. 8200 савдо шид ина. Бақай калони хуб. Бародаро, бақай фурӯшӣ. Ира чанд ҳазор кай, акаҷон? 7000-ш мега, бо савдо мешавад 7000. 7000 бо савдо мешавад. Бозор чанд чика? Бозор да чанд чика? Ҳол намедонӣ? Бозор да 7000-ш кард. 7000-ш мега, бозор маълум чанд чика. Ина бародаро, бақай фурӯшӣ. Алла алла. 4700 кан додагиш нест, агар 5000 боло ай нархаш. Нархаш ай 5000 боло. Қааки фарбияк. О, номра телефон таптӣ, савдо шавад. Бародаро, бақай фурӯшӣ. Нархша чанд кай, акаҷон? Нархш чанд? 8000 мега. Боз не, шумо диёр намеед. Бозор чанд чӣ кард? Бозор ҳар чӣ каса. Бозор ҳар чӣ кайсан, бародаро. Бародаро, бақай фурӯшӣ. Нархша чанд кай, ака? 7000-ш мега. Бозор чанд чика? Бозорда 6500 чикар, додагиш нест. 7000 нархаш. Қай фарби. О, ором ша, ором ша, ах хулиган. Мошоалло, бародаро, ина бақай калони беҳтарин. Ира чанд кай, ака? Ира 9000. 9000-ш мега. Бозор чанд чика? Бозор ҳар хел 7,5. Бозорда 7,5-ш кайсан, дақиқа розӣ нест. 9000-ш мега. Бақай калон. Қараб. Бародаро, бақай фурӯшӣ. Ира чанд кай нархша? 7,5 ҳазорш мега. Бозор 7,5-ш кайсаст ё шумо? Бозорда 7,5 ҳазор. Шумо 8 гуфтасе? Акам 8000-ш мега, бозорда 7,5 ҳазорш кардагиян. Дақиқа надодаст шули. Қай калон. Бародаро, бақай фурӯшӣ. Ира чанд кай, ака? Не, шумо диёр намеои, ака. Диёр намеои. Диёр намеои, да камера беташиш, ака. Чанд чика, ака? 10,000. Бозор чанд чика? Бозор чанд чика? Бозор 8. Бозорда 8000 чанд? Бақай фурӯшӣ. Иш чи, ака? 7000. Бозор 7000 кард, шумо мегӯед? 7000 сомон. Бақай сия. И дигараш чи, ака? 7000. Ё 7000-ям, бародаро. Бақои хубанд. Бародаро, бақай фурӯшӣ. Ира чанд чика, яка? 12000. 12000-ш мега. Бозор чанд чика? Ҳар чика айсана 12000 нархаш. Бақай калони беҳтарин, бародаро, 12000 нархаш. И боқирагӣ ая ба фикрам. Бародаро, бақай фурӯшӣ. Нархша 6800 мега ира. 6800 нарх. Бозор чанд чикар, акаҷон? Бозор ҳар чика то 55 кайсанаш дақиқа розӣ нест. Бародаро, буққаи фурӯшӣ нархи 6000. Иша бозор чанд кард? 53. Иша 53. 5300 бозор кард. Иша надорад. 5300. Бародаро, буққаи фурӯшӣ, буққаи фурӯшӣ муш бестаиш кунам. Нархи чанд? 65 мегӯ. 6500 мегай. Бозор чанд чӣ кард, оғои? Бозор амир ягон нарх. Ва бозорда 5700 шикан додагиш нест. Буққаи фарби. Фарби рамест. Не, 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 не. Та бародаро, буққаи фурӯшӣ. Ира чанд кай нархша? 9000? 9000 мегӯям. Салому алайкум. Худоро шукр, шумо соза. 9000 мега. Бу савдо мешавад. Бале, акаҷон. Ғози. Таҷик хариду фурӯш. Ина бародаро, буққаи фурӯшӣ. Ира нархша чанд кай, ака? 11. 11 000 мега. Бозор чанд чӣ кард? Бозор 8,5. Бозорда 8,5 ҳазорш канд додагиш нест, ака. Буққаи калон. Рақамҳои телефоншу, бародаро, 919 11 19 72 01. Бародаро, занг занед, бо савдо мешавад. Ина бародаро, буққаи калони фурӯшӣ, боқидагӣ тиёр барои қурбонӣ, нархша 12 000 сомон мега. Ака, ҷанг накун. 12 000 сомониш мега. Ҷои мешидагиша 12 ҳа, ҷои мешидагиша, ай дига арзон намешава. Буққаи калон ҷанг шуда би. На бародаро, буққаи фурӯшӣ нархиш чанд, акаҷон? 7000, 7000 сомониш мега. Бозор чанд чӣ кард? Ҳоли ҳичи, ҳоли ҳеч бозор кардагиш нест. 7000 нархаш. 7000 сомон нархаш. Бародаро, буққаи фурӯшӣ 11 000 нархша, 11 000 сомон мега. Ду савдо мешавад. Бозор чанд чӣ кард, акаҷон? 200 сум кам, 10 000 шкагияи бозорда надодастишта. Кали шире. Бародаро, буққаи фурӯшӣ ира нархша чанд кай, ака? Нархаш чанд аст? 6,5 ҳазор сомониш мега. Нархша 6,5 ҳазор сомон мега. Ина бародаро, гов савдо шид 8200. Буққаи боқидагӣ калон 8200 савдо шид. Таҷик хариду фурӯш, таҷик хариду фурӯш. Ай молбозори уялибза меброя худаш. 8200 савдо шид. Ина буққаи калони хуб. Бародаро, буққаи фурӯшӣ ира чанд ҳазор кай, акаҷон? 7000-уш мега. Бо савдо мешавад 7000? 7000 бо савдо мешавад. Бозор чанд чӣ кард? Бозорда чанд чӣ кард? Ҳол намедонӣ? Бозорда 7000-уш кард, 7000-уш мега. Бозор маълум чанд чӣ кард. Ина бародаро, буққаи фурӯшӣ алла 4700 кан додагиш нест. Агар 5000 боло ай нархаш, нархаш ай 5000 боло. Буққааки фарбияк. Номраи телефон таптин, савдо шавад.